Ассалому алайкум, акай Ҳоҷи Мирзо. Ман як суол дорам. Маро падарам зан дод. Он духтар бо чанд каси дигар бо таври ошиқӣ мегашт. Ва ман бо падарам ҳарчанд гуфтам, ки он ҳамин хел одам аст, падарам маро гӯш накард. Зиндагиамро 3 моҳ шудааст. Тамоман дилам ҷӯш намезанад. Барои дуои бади падарамро нагирам, чизе нагуфтам. Ва ҳар вақте ки он одамҳоро мебинам ва онҳоро пеши рӯям меояд, номус маро маҷбур месозад, ки тарки падару модар ва тарки ватан кунам. Аз шумо хоҳиш дорам, ки ҳамин ҷумъа бо ин саволи ман ҷавоб гардонед, ки ман роҳи худро биёбам ва дуои бади падарро нагирам, то ки дар назди Худо гунаҳгор нашавам, то ки ман гумроҳ гаштам. Ман як мухлиси шумо ҳастам, акай Ҳоҷи Мирзо. Хоҳиш мекунам, ҳамин ҷумъа саволи маро ҷавоб гардонед. Бале, додари азиз, ин додарам, яъне ба ӯ зане доданд, ки бо чанд нафаре ки ошиқӣ мекардааст. Онҳоро ин ҷавон мегӯяд, ман дар кӯча мебинаму мақсад хеле зиндагӣ барои ман талх менамояд, ки охир то дирӯза ин зани ман дар дасти инҳо буд, имрӯз ина манам мисол маҷбур падарам дар никоҳи ман даровардааст. Аку, додари азиз, вақте ки зиндагитон шуд, аку, вақте ки то ин андоза, аввалан бояд корро намеовардем. Он чи пешниҳод мекардӣ, ҳақ доштӣ ба сӯи падарат, то ҳуҷҷату далелҳота меовардӣ, рад мекардӣ, ҳаққи ту буд. Лекин акун ки пайваст шудем, акун ки 3 моҳ зиндагӣ шудааст, дигар ихтиёр доред. Агар зиндагита давом диҳиву хоб, он чи ки бадбахтиҳое ки буд қаблан, ҳамаеро мавриди авф қарор диҳиву бо ин зан зиндагӣ кунӣ, ин дам барои ту рухсат аст, инам барои ту хубӣ меорад. Лекин агар табиатот накашаду аз ин ки тарки ватан мекунӣ, тарки падару модар мекунӣ, талоқаш кун, бо дигар шабиги зиндагӣ кардан бигир. Тарки ватан чӣ дар кор, тарки падару модар чӣ дар кор? Хай, ҳамон духтар ки қаблан ки ҳамто будааст, бешарму беҳаё будааст, имрӯз ки туро нороҳат кардааст, имрӯз дили ту ки ҷӯш намезанад, шояд ояндаҳо бо ту ба ягон кори фалокати дигар даст занӣ. Ба ин хотир талоқаш кун. Яки якбора бо се талоқ канам, як талоқаш кун, бар дар хона падару модараш гузор. Хоб, як муддате сабр кун, дилет ки накашид ба ӯ, бигир, дигар шо зиндагита кардан бигир. Ин ҳаққи ту аст, додари азиз. Ассалому алайкум, домлаи азиз. Худо шуморо ҳамеша муҳофизат кунад ва Худо шуморо беғаму бедард нигаҳ дорад. Шумо имрӯз насиҳатгари ҳамагон ҳастед. Мо аз роҳи дур, тахмин 80-90 километр меоем, лекин баъде аз ин ҷо ғизои маънавӣ гирифтан, муллои деҳаи мо мегӯяд, ки шуморо чӣ водор кард, ки ин қадар роҳи дур меравӣ, ва нороҳат мешавад ва моро низ нороҳат мекунад. Домло, оё мо чизе гӯем? Оё мо чӣ гӯем? Оё ин роҳи дур омадани мо чӣ подош дорад? Додари азиз, иншоалло, ту подош мегирӣ. Ба маломати ҳар як маломаткунанда инсон бояд ки ғамгин нашавад, хаста нашавад. Барои бигзор ҳар чӣ гӯянд, хо мулло бошад, хо ғайри мулло бошад. Имрӯз ҳаққи шумо ҳаст, куҷое мехоҳем, рафта унҷа намозтона хондан гиред, хо 100 километр, хо 200 километр. Ин ҳаққи шумо ҳаст. Куҷое дилтон мекашад, ҳамонҷо рафта намозотона хондан гиред. Албатта, чӣ водор мекунад, худи ҳамон мулло медонад, чӣ водор мекунад, ва медонад, ки инҷа ояти Қуръон гуфта мешавад, инҷа ҳадиси пайғамбар гуфта мешавад, инҷа хотири касе дида намешавад, инҷа чизе ҳақиқате ки ҳар садо медиҳад. Он бачара ҳақиқат водор кардааст, барои гӯш кардан меояд. Ва ин агар, бародари азиз, ҳамон ҷа ҳам агар панду насиҳат бошад, албатта бародари мо ҳамонҷоро барои худ ихтиёр мекунад, фарқ надорад. Ҳазрат Ҷобир мегӯяд: خلت البقاع حول المسجد. فأراد بنو سليمة أن ينتقلوا قرب المسجد فبلغ ذلك النبي. به همین مولا رفته گو برادر عزیز که حدیث جابر است که در دوره‌های پیغمبر خدا اطراف مسجد یک زمین داشت، میگد خالیگی بود، یک قبیله به نام بنی سلیمه بود، خواستند که آمده در نزدیک مسجد پیغمبر خدا خانه کنند. دوستان مسجد بودند، محبت داشتند، اخلاص به مسجد داشتند، ثواب مسجد میدانستند. بعدا این آوازه به گوش پیغمبر رسید که ای حبیب خدا، همون قبیله همین اطراف خالگی مسجد آمده نیت خانه کردن دارند. فقال لهم بلغني انكم تريدون ان تنتقلوا قرب المسجد؟ قال نعم اردنا ذلك. حبیب خدا بعد همون قبیله رفت و گفت من هم تا گوش به آواز شدم که شما نیت در پهلوی مسجد خانه کردن داره. گفتم بله حبیب خدا، اراده کردیم، خواهش داریم، تو را دوست می‌داریم، مسجد را دوست می‌داریم، همیشه می‌خواهیم در داخل مسجد باشیم. حبیب خدا گفتم یا بنی سلمه. حبیب خدا چی گفت؟ ای بنی سلمه، ای کسی که 80 100 200 کیلومتر از مسجد دوری. حبیب خدا چی گفت؟ دیارکم تکتب آثارکم، دیارکم تکتب آثارکم. گفت همین موضع برای شما خوب است، از اینجا به نزدیک مسجد نآیید. تکتب آثارکم، خدا هر قدم شما را می نویسد. شما وقتی قدم زنان به سوی مسجد میآیید، در هر قدمتون خدا شما را 10 ثواب میدهد و 10 گناهتون را مغفرت میکند. همین جایی که هستین همین جا را برای خود انتخاب کنید، این طرف نآیید. گفت زیرا از این ثوابهای قدم زدن شما محروم میمانید. بعد بنی سلمه چی گفتند؟ ما یسرنا ان كنا تحولنا. بسیار خرسند شدیم که خدا را شکر که پیغمبر خدا ما را نگذاشت که نزدیک مسجد بیاییم و از این قدم هایی که حسنات میگرفتیم از این ما محروم میماندیم. اینو مولا را رفته گواه. این حدیث هم مسلم است هم بخاری است. باب فضیلت مسجد گو کش آید در صحیح بخاری و در صحیح مسلم همین حدیث مییابد. عن ابي موسى رضي الله عنه ان اعظم الناس اجرا في الصلاة ابعدهم اليها ممشيا فابعدهم. حبیب خدا گفت از همه در پاداش زیاد در نماز آن کسی میگیرد که راه دور داشته باشد و از راه دور به نماز بیاید. حبیب خدا از راه دور آمدن ثواب زیاد گفت، بهترین نمازخوان گفت. ولی بچه ها از دوشنبه میآیند، از پنجکن میان، و اینا با چه خاطر است؟ آخه همون مولا چلاسین میکنن، همون چلاسین همون مبین اول ده آیت قرآن است و تکتبو ما قدموا آثارهم، و تکتبو ما قدموا آثارهم. اول مبین سوره یاسین ده هست. همون را گو تفسیر ابن کثیر را کشاده کنه. انا همین حدیثی که من خواندم در زیر همین آیت قرآن آمده است. برای همین دراز هر کسی از راه دور می آید خوش به حالتان که شما در هر قدمتان پیشگاه خدا را ثواب میگیرید. و هر کسی که از این جمع خیستد در دیگر مسجدهای راه دور رفته نماز میخواند. خب امروز حق الحمدلله امروز آرامی را ببینید، یک دیگر فهمی را ببینید، درهای مسجد کشاده را ببینید، در این هر جا میخواهید خواندن گیرید. هیچ کس حق شما را من کرده ندارد. بسیار ناخوب است وقتی که مردم عادی کار نگیرند، پیشوا گوید که کجا میری قرای تو. اگر همو انسان ها یگان کار نادرست روند، من باوری دارم همونا را دلاور نمیشه بیا که بچه‌مون جنا را که گناهکار میشوی. Лекин дар кори савоб мо бисёр устоем. Дуюм, атрофи ангушти саббоба муллоҳои мо мегӯянд, ки аз мазҳаби мо нест ва касе ки масҷид намоз масҷиди мо да намоз мехонад, ин амалро накунад. Барои ман мегӯяд, шумо муллоҳоро далел наёред. Яъне бародар гуфтааст, ки мақсад барои мо мулло далел наёр. Шояд ин гуфта бошад, ки охи мо Ҳоҷи Мирзоро гӯш кардем, бардоштани ангушта иҷозат медиҳад. Ин гуфтааст, ма да мулло ҳуҷҷат наёр. Маҳаллиш бисёр гапи хуб гуфтааст. Мулло ҳуҷҷат намешавад, лекин шумо суханҳои ҳамон муллоро гӯш кунед, ки аз куҷо гап мезанад. Ва ин мулло ҳуҷҷат нест, далелҳои ҳуҷҷат аст. Хуб мешуд ин бародари азизи мо як рисолаи махсус дар бораи ҳамин бардоштани ангушт дар намоз аз мулло Али Қорӣ дорем. Али ибни Султон Муҳаммад ҳанафӣ аст, олими фозил аст, муҳаққиқ аст, муҳаддис аст. Дар Ҳироти Хуросон, Афғонистони кунунӣ, тахмин аз даҳум, гӯем ки як қарни даҳум да ҳазрат ҳаёт буданд. Дар китоб мегӯяд, ки аз ҳисоби бисёр, гӯем ки муқобилиятҳои шадиди сунниҳову шиаҳо, мулло Али Қорӣ Афғонистонро тарк кардану Маккаи Мукаррама рафтанд. 1014 ҳиҷрида ҳамонҷа ҷонро ба Худо супориданд. Ин ҳазрат як Тазйину либора литахсини ишора китоб дора, рисола, ҳанафи мазҳаб аст, бародари азиз. Али Қорӣ раҳматуллоҳи алайҳ, шумо он каса аз Али Қорӣ далел биёред, аз мулло не. Агарчанде Али Қорӣ ба номи мулло Али Қорӣ машҳур аст. Ҳазрат дар замони худаш мегӯфт, ки агар ман аз худам дида, аз рӯи аз назари лафз ва маъне дар Қуръону ҳадис касеро беҳтар биёбам, ҳатмӣ ба пеши ӯ меравам. Ин аз рӯи ифтихор нагуфтанд, аз рӯи он гуфтанд, ки он қадар боварӣ доштанд, ки дар ҳамон асри худаш мисли ӯ муҷаддид, мисли ӯ дар Қуръону ҳадис касе илм надошт. Ҳатто Ибни Обидини Шомӣ дар Раддулмухтор гуфтааст, ки мулло Али Қорӣ дар асри худаш муҷаддид буд. Яъне як шахсе буд, ки чӣ гуна пайғамбари Худо гуфт, ҳар садсолаи Худо як касеро ба вуҷуд меорад, ки тамоми бидъату хурофотҳоро аз ислом тоза мекунад. Али Қорӣ дар асри худаш аз ҳамон шахсҳо буд. Бародар, ҳанафи мазҳаб аст, мазҳаби мо. Ваҳбаи Зуҳайлиро тамошо кун, Фиқҳ лислом ва адиллатуҳу, ту Умдату риоя, шарҳи Шарҳ лвиқояро нигоҳ кун. Ҳатто Умдату риоя мегӯяд, соҳиби ҳамин фиқҳи кайдониро Худо раҳмат кунад, ҳамун ки ҳаромаш гуфтааст ё фарз айн ки ҳаромаш гуфтааст, ино бисёр иштибоҳи калон карданд, бисёр хатои калон кардагиянд. Ай муҷтаҳид аст, алмуҷтаҳид қад яхти мегӯяд, муҷтаҳид гоҳ хато мекунад, гоҳ савоб мегирад. Аку баъзе ҳам муллоҳо, ки ғайри ҳамин фиқҳи кайдониву фарз айн дига болоро нахонданд, хиёлш ҳама илм дар ҳамун дарунай. Барои ҳамин ҳатто Умдату риоя, шарҳи Шарҳ лвиқоя, ӯ мегӯяд, ки фиқҳи кайдонӣ мегӯяд, шарм нокарда дар тамбураш навохтаву гуфтааст, ки ишора ҳаром аст. Он ки фазилати соҳиби Умдату риоя миллион бор аз соҳиби фиқҳи кайдонӣ болост. Барои ҳамин, додари азиз, ин дар Сунани Абу Довуд ба Насоӣ меояд, ки ва ҳаллақа лвусто валибҳом. و اشار بالسبابه. ما هم تا میکنیم التحیة لله والصلوات والطیبات، السلام علیک ایها النبی و رحمت الله و برکاته، السلام علینا و علی عباد الله الصالحین، اشهد ان لا اله. این انگشت با این انگشت حلقه میکنه، انگشت سبابه را میبرداریم، اشهد ان لا اله، خب اثبات کردیم الله یک و یگانه است، نفی الا الله، مگر غیر الله دیگر ما الله نداریم. اشهد ان لا اله الا الله هم تا میگذاریم حالت همین مشت تا آخر نماز نگاهش میداریم. سلام که داریم با دستکامون راست، تمام قدر است. ولی بعضی ها واهمه کردن در بعض جمع آمداد یک یگان بچک انگشت که بردارد میگد حتی که همون پهلواشون انگشتی قپیدن، گفتن اینا قپیدیمش، مقصد قپیدیم اینا که آدمی که مقصدی در مذهب ما نیست. برادر عزیز کمتر از خدا بترس. به نام پروردگار مسخره در حدیث پیغمبر است، بسیار در پیشگاه خدا گناهگار میشه. طاهری ابن احمد بخاری صاحب خلاصة الفتوا، او حضرت در باب الفاظ کفر فصل مخصوص دارد، میگد که کسی اگر موی پیغمبر مویک گوید یا مویکچه گوید کافر میشود. برادر موی پیغمبر موی پیغمبر میگوید، اگر گوید که مویک پیغمبر یا مویچه پیغمبر به طریق استخفاف، یعنی سبک گیرد به پروایانه نسبت همون موی پیغمبری خدا یا سنت پیغمبری خدا به پروایانه گپ زد، میگد کافر میشود. ابو یوسف رحمت الله علیه شاگرد امام ابو حنیفه رحمت الله علیه میگه وقتی در پیش هارون الرشید حدیثی دوست داشتنی که پیغمبر خدا کدو را دوست می داشتن، همین حدیث در پیش هارون الرشید پادشاه خواند، گفت پیغمبرمان کدو خوردن را دوست می داشت. میگه یک انسان در همون حلقه نشسته بود، از جای خود خیست و گفت من کدو را دوست نمی دارم. ابو یوسف گفتند رو شمشیر را بیارید، گفت گردن این از زدنش واجب شده است. چیزی را پیغمبر دوست داشت این بد میبیند گردنش زدن درست است. گفتند ابو یوسف میگه برادر عزیز وقتی شمشیر آوردن میگه این مرد کس از جاش توبه کرد، گفت من نفهمیدم، من از روی جاهلیم گفتم. میگه با از گناهش گذشتم. برای همین شما نسبت سنت پیغمبر خدا دادر عزیز تماما چیز نکنین، ایجاد به اهمیتی به پروایی نکنین. حتی رسول اکرم گفتن لهیه اشد علی الشیطان من الحدید. این همین برداشتنی که ما برداریم هم تا میگذاریمش، پیغمبر خدا گفت همین از گرز و از آهن دیدن برای شیطان سخت‌تر است. حقیقت گپی نه که برداشت همون خداش یک یگانه گفت و گذاشتش تمام، گپی ندارد برادر، ثواب میگیرم. من شما رو هم تا توصیه میکنم کسی میکند کاردارش نشوید، کسی نمیکندن شما هم کاردار نشوید. این را به خاطر سنت پیغمبر خدا میکنم و این آخر چه حاجت است؟ به خاطر اینکه پیغمبر ما کرد است میکند، تمام همین قدر مقصد است. خب نه برادر عزیز رفته شما رسانید انشاءالله موهاتون اگر مما باشه قبول میکنه، خیر نکرد دیگه توکلش به خدا. چیزی برای شما گفتم همین قبول کنین انشاءالله در پیشگاه خدا اجر و پاداش میگیریم برادر. السلام علیکم داملا، شما در باب همسایه بسیار خوب بیان کردید و همسایه های ما پنجشنبگی و چیل دارند، خبرمان میکنند ما رویم یا نه، یا بعضی هاش توی میکنند از سخنهای شما حیرت مانیم رویم یا نه. در حیرت نمان، سخن من نیستی. من آی تا نگفتم که حاجی میرزا میگفت که شما پنجشنبگی خوری نروید، بلکه من برای شما گفتم که شما فتاوای محمودی را نگاه کنین، فتاوای ابن عابدین شامی درالمختار را نگاه کنین، اونها میگن که شما حق پنجشنبگی خوری ندارید، اونا میگن که شما حق 43 بیگه خوردن ندارید. برادر عزیز این حاجی میرزا نگفته است. Ин чизе ҳаст ки аз исломи мо собит нест. Ваҳбаи Зуҳайли раҳматуллоҳи алайҳ дар фиқҳул ислом ва адиллату мегӯяд ки ин себегаву панҷшанбеву чилу шашмоҳаву сол ин фарҳанги ҷоҳилият аст, ӯ аз давраи пеш аз ислом аст. Баъзеҳо мегӯянд ки ин аз насрониҳо ба мо гузашт. Мебинанд ҳамон насрониҳо ҳам доранд ку рӯзи аввал доранд, бо гадавой доранд. Ихтиёртон Худо, сухани Расул аст, сухани дӯстои Худо дар китобҳо ҷамъ шудагӣ ҳастанд. Имрӯз боз фармони раиси ҷумҳур аст, итоат барои мо шумо воҷиб аст. Ҳар чизе ки мегӯянд мувофиқи Қуръон ҳадис бошад, итоатш воҷиб аст. Мувофиқи Қуръон ҳадис ай додарон, ин ҷои пинҳониш нест. Охир ман намедонам шумо агар ин ҳамин қадар агар гӯям калаи гундуз кори агар гӯшт биёрад, бара калаи одам вора гӯшт меоварданд. Лекин мо дар онҷа мо фоидаи худ медидем. Лекин модоме ки мувофиқ нест, ба китоб рост намеояд, ҳамон тарк кардем. Ва шуморо мегӯем нахӯрем, додарои азиз. Ҳоле бисёри маҳаллаҳо карда истодаанд, яку чӣ кор кунем? Одамое ки бошанд ки пеши роҳро бигиранд, одамое бошанд равон ина танзим ба хабар диҳанд. Як хӯроки хӯрдагӣ ба 2000 сомонӣ мешавад. Накунем, аз мо нест, бародари азиз. Кадоми норозием, додари азиз, кадоми ҳуҷҷат дорем, ба чашм қабул хез аз ҷо гап зан. Ягон ҳуҷҷат надорем барои исботи ин. Агар ҳозир ҳазар кунем, мактуб та навис ба номи Худо, чанд ҳуҷҷате биёрем, инҷо ошкоро мехонам ҳуҷҷатота. Лекин ман аз даҳо китоб, аз даҳо ҳадис ва оятҳои Қуръон барои шумо далел ин аз мо нест. Пайғамбари Худоро фарзандош чӣ Қосиму, чӣ Тоҳиру, чӣ Иброҳиму, чӣ Зайнабу, чӣ Гулсуну, бибин чӣ Руқайяву, чӣ Фотимаву, ҳама Фотима баъди пайғамбар гузаштанд. Дигарош ҳама дар пеши чашми пайғамбар аз дунё гузашт. Чаро дар ягон таъмин накард? Худо дар Қуръон мегӯяд: лақад кана лакум фи расулиллаҳи усватун ҳасана. Шумо ҳаёти пайғамбарро дида дарс гиред, чизе кард кунед, чизе накарда кунед. Ва ма атокум расул фахузуҳу. Худо мегӯяд чизе Муҳаммад овард бигиред, ва ма наҳокум анҳу фантаҳу. Аз чизе мардтон кард боз истед. Ин супориши Худо Расул. Эй Худо нигаҳтон дорад. Яҳудиҳо дар кин куҷо расиданд, мо ҳами дунболи панҷшанбе давидестем. Панҷшанбе бихӯр, ҷумъагӣ бихӯр, сари лиж намоз нахону, остини калта намоз нахону. Хоб як корои дамо бовар куд, ҳаминта дунболамо нагирифтанд ки ақлҳомона дар ҳамин ҷа каллои калон калон дорем, чашмои рӯшан дорем, бозуҳои ба қувват дорему фақат дунболи инамин ку куҷо да як панҷшанбегиаю, куҷо да як ҳафтумаю. Ягон ихтироъкор надорем. Як ихтироъкоре набаромад ки гӯем ки медонӣ фалонӣ телефон ихтироъ кард, фалонӣ як ҳатто як велосипед ақлан мо ихтироъ кунем. О як бор гуфтам ки як яҳудӣ як велосипед ихтироъ кардааст бе бензин, як соат 120 километр меравад. Ассалому алайкум домлои азиз, бобои Ҳоҷи Мирзо. Аз шумо хоҳиш дорам бояд чанд саволи ман ҷавоб гӯед. Дар тӯйҳо отчашир мегиранд, дуруст аст? Дурӯғ отчашир. Отчашир почашир гуфтагӣ гап нест, додаро, накунед. Ӯ отчашир ба хотири нам ягон тиканони шумо ё ба хотири як сару по отчашир мешавад. Отчашири чи? Отчашир ано очае ки таваллудаш кардааст. Хуб, Худо гуфт дар Қуръон 33 моҳ 9 моҳ дар шиками ӯ буд, 24 моҳи дигар ширдод отчашир. И отчашири чи отчашириш? Исломи мо отчашир надорад. Як кас гуфтааст ки ҳамин духтари отчаширро гирифтан дуруст аст? Бо хел савол дорад. Барои очашира худ ча дуруст гирифтан, оли духтар шава тараф. Дуруст дорад чи? Ягон бегона ё барои мо чӣ дорад? Барои ҳамин очашишам дуруст аст, духтаршам гирифтан дуруст аст. Аммо очаша оташа метавад, духтарша худаш мегирад. Дуруст, ягон ҷой ҳалол покиза аст. Барои ҳамин иҷозат нест дар исломи мо очаширӣ. Исломи мо аккахон надорад, отахон надорад. Исломи мо додархон надорад. Худованд дар Қуръон сураи Аҳзоб ояти 39 аъузу биллаҳи минаш шайтони раҷим ما كان محمد آبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. خدا گفت این محمد صلی الله علیه و سلم کدام وقت این آیت نازل شد؟ شأن نزولش میگفت وقتی که زید ابن حارثه را زنش طلاق داد، زینب، پیغمبر خدا همون زینب نکاح کرده گرفت، لیکن تا دیروزه زید پیغمبر ایرا پسرخوان گرفته بود. زید پسرخواندش بود، لیکن پسرهای پیغمبر این ابراهیم بود و قاسم بود و طاهر بود، نه زید. پسرخوان که گرفت، وقتی که زنش از زید طلاق داد، حبیب خدا باید گرفت. در مردم در عجیب تعجب افزیدند، این زن پسرخوانش گرفت و خدا آیت روان کرد ما کان محمد ابا احد من رجالکم. ای مردم یقین دانید این پیغمبر پدر یگان تایتون نیست. ابا احدکم من رجالکم ولکن رسول الله و خاتم النبیین. این رسول خدا هست و این آخران پیغمبر است. این پدرخوانتان نیست، این اکخوانتان نیست. برای این اسلام ما ندارد. خدا از یک یگان که شما فریفته نشوین، یگان کس خواهر خان گیرین و اکا خان گیرین. دیدین خواهر خان ها در کدام حال چند حادثه ها شد بین اکا خان و خواهر خان. اولش همه اکا خانی سر می شود. خب دوم، از مسجد آدم را پیش کنی چه است؟ از مسجد هیچ که حق ندارد کسی را پیش کند. دادر عزیز، حتی در عبارات مختصر میاد و اذن العام آمده است کسی که اگر برای بعضی ها مسجد اجازت میتاد و برای دیگرها میگه ویا ندراید، شما درایید. همینجا نماز همگی ما ثواب ندارد. مسجد جایی نیست که ما یک کس ممکن تو در ممکن نه، یا تو برا یا تو درا، این در حق نداریم. حتی برادر عزیز، حتی اون بچه‌هایی که میبینید سر لوج می آیند، آستین کلته می آیند، با کی ندارد؟ بگذار نمازش خواند، میده میده دعوتش کن، میده میده دعوتش کن. آید سر سر صاحب تاقی هم می شود، صاحب آستین دراز هم می شود. خب سیوم سوال، میگویم که سلفی ها دو خیل می شوند. همین درست است یا نه؟ خب سلفی ها را پرسید خودشون، من نمیدونم ما چند خیل می شوند. خب السلام علیکم اکای حاجی میرزا، ما گروه مخلصان شما از ناحیه واسع از شما خواهش داریم که با این سوال ما امروز جواب گردانید. آقی والدین رو پیش در آمدنش در نماز اجازت هست یا نه؟ یا در وقتی که دیگر یگان با سواد در آنجا نباشد؟ آقی والدین برادران عزیز و گرامی، حتی کسی باشد نباشد پیش در آمدنش درست است. و کسی که در دنیا عاق والدینش، یعنی پدر و مادرش از او ناراضی گذشتند، شما می توانید که سر قبر ایشان روین، در حق پدر و مادرتان طلب مغفرت کنین و در حق ایشان خیر احسان کنین، با رفیقهای او رفت و آمدتان زیج کنین. خداوند همه عاق کردگی که در حال دنیا کرده بودند، خداوند از گردن شما می بردارش. شما دیگر عاق والدین نمیشوید. شما توبه کنید، از خداوند خواهان شما که من از روی جهالت و نادانی کردم، خدا مرا ببخش، الله میبخشد. لیکن عاق والدین اگر پیش درآید از پس نماز خواندن درست است، نماز ما و شما درست میشد. او به خاطر رنجاندنی که پدر و مادر را رنجانید، او پیشگاه خدا به گناهگار است. اینجا یک دو سوال دیگر آمده است، جواب میگیم اینا ضرور. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، از زبان شیرین شما فهمیدنیم. من سال 2002 توی کردم، خانه‌دار شدم، در توی عرق نوشی و حافظی کردم. Оилаам аз рӯзи тӯй то ҳозира мегӯяд, ки биё аз сари нав никоҳ кунем. Ӯ китоб мехонад ва намоз ҳам. Шукронаи Худованд, ҳам намозамро мехонам. То имрӯза, шукронаи Худованд насиб бошад, соҳиби се то фарзанд шудам. Чӣ кор кунему чӣ мешавад? Илтимос, ҳамин ҳафта инро ҷавобашро гӯед. Бародарои исломии шумо аз шаҳраки Ёвон. Не, додарои азиз, никоҳи нав накунем, фақат тавба ба сӯи Худо кунем ба хотири ин маъракае, ки хилофи Қуръон ва суннат буд, шумо барпо кардем. Ва ин фарзандон фарзанди ҳалолии шумо ҳастанд. Шумо фақат муртакиби гуноҳи кабира шудем. Шумо тавба кунем ба сӯи Худо, Худо шуморо мебахшад. Фақат ҳаллаш ана ҳамин аст, бародарои азиз ва гиромӣ. Хуб, як саволи дигар, охирон. Ассалому алайкум, домлои ширинсухан. Каме дар боби одамҳои молдор суҳбат мекардед, ки мол доранду, аммо бародарони худро кӯмак намекунанд. Ҳоли ҳамин хел бародарон дар назди Аллоҳ чӣ мешуда бошад? Ҳакун хуб мешуд, шумо ҳамон масъалае, ки дар боби садақа ман баён карда будам, ҳамҷа хеле муфассал баён кардам. Лекин барои бародарое, ки молдор бошанд, ҳабиби Худо гуфтанд: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. Ҳар саҳар, бародари азиз, малоикаҳои ду малоик овоз медод аст: «Парвардигоро, он молдор, ки моли худа дар роҳи Парвардигор сарф мекунанд, мардуми мусалмону нодору бешароита кӯмак мекунанд, Худои меҳрубон, молшона зиёда бигардон. Ва ҳар касе, ки агар маблағ дораду мумсик аст, бахил аст, касе аз ӯ чизе манфиати молӣ намерасад», малоикаи дигар мегуфтааст, ки «Худо, мол талаф деҳ, давлатша бишикан, ила садқаи пул кунаде, Парвардигор». Ҳамта дуо мекардаам. Ба ин хотир, бародари азиз ва гиромӣ, туро пулдорӣ вақте мезебад, ки мискинҳо дар ҳаққи ту дуогӯ бошанд. Инҷа пулдорӣ туро мезебад. Ё касе дар куҷо шинаду гӯяд: «Фалониро мешиносӣ, фалони мардаки боя?» «О, медонам, Худо хайриш диҳад, ки моро бисёр кӯмак мекунад». Анам ҳаққи ту пулдорӣ. Хуш ба ҳолат, ки ту аллакай давлату бештар мешавад, боз давлату ба қувват мешавад, Худо туро муҳофизат мекунад, ҳатто моли туро ба талаф намебарад. Барои ҳамин бисёр аст имрӯз маҳаллаҳое, ки, бародари азиз, сум дорем, пул дорем. Фаромӯш накунед, агар дар хоҷагие, ки як маҳаллае, ки ина 200 хоҷагӣ дорад, ду ё се бой дорад, ҳамун ҳамсояотон доим ҳамин тараф гӯям як чашми нигарон дорад, кай ҳасти як садо мешавад. Ё фаромӯш накун, онҳо такя доранд ба шумо. Барои ҳамин боира ҳамчунон кунем, ки мисол баъди сари шумо ҳам шуморо номи хубтону номи нектон аз забони мардум дур нашавад. Азиз, аз хоҳару бародаротон сар кунем то ҳамсояву мискинҳову бечораое, ки доред. Худо оқибатомона ба хайр кунаду имонои ҳамаи мову шуморо бо саломат нигаҳ дорад ва ҳар орзу умедҳое, ки дар дили ин ҷамъияти мо ҳаст, Худои меҳрубон бо фазлу карамат ҳосил гардонӣ. Амин я раббалоламин. Инҷа дуо кунед, гуфтан, як бародар аз Русия, Бахтиёр, 1500 суми Русия овардааст. Як бародар аз олам гузаштааст, аз Ҷерқала, инҷа як маблағ оварданд. Як бародар аз Мумирак рӯзи 25 декабр аз дунё гузашта будааст, як рӯз баъд ҳамсараш аз дунё гузаштааст, инҷа як маблағ оварданд. Дар ҳаққи касоне, ки дар сандуқи хайрия хайр карданд, дуо кунед. Дар ҳаққи марҳум бобои Устофайз ва фарзандонаш дуо кунед. Дар ҳаққи бобои домулло Абдулваҳоб, бобои Мақсуми Абдулваҳоб, бачаи Мақсуми домулло Хуҷа, ки имрӯзо беморӣ дорад. Хеле одамои босаодатанд, хеле одамои шарифанд, хеле одамои ботақво ҳастанд. Худои меҳрубон шифои комилу шифои оҷил Худо насибу рӯзиш гардонаву бобои домла Хуҷарам Худо мавриди раҳмату мағфираташ қарор диҳад. Амин я раббалоламин. Дар ҳаққи бобои усто Шариф, бобои усто Шариф ҳам дар ҳамин маҳалла, ки хеле хизматҳои шоён ва барҷастае дар ин масҷид карданд. Худо шифои комил ва шифои оҷил ва фарзандшон хуб шуданд. Худо умри дароз ва тани сиҳат ва тамоми ин бародарое ки нозир шуданд, Худованд гузаштагоншон раҳмату мағфирату хайру эҳсонҳошон Худо қабул гардонад. Омин ё раббал оламин. Хуш то ҷумъаи дигар дар ҳифзу амони Худо бошед.